Ассалому алейкум дӯстони азиз, сазои нағзани саломатиё хубай духтарако пеши стора омадагиам қабуракои новинкаи хушро вардаитона ҳозир якта ба якта нишон метиҳем, нархошам мефаҳмонем. хоҳишмандо биёен. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 8 дарвоза 2 қатор. Рақамош ҳаст дар рӯи экран, нависем барои маълумоти бештар. Сафка дора. Сар мекунем якум аз двойкаи хичон бинен чӣ хел зебанда хушрӯ паплина я? Курта поча, на курта поча беҳад хушрӯ саб букак. Нархаш чандай? На пешакша бинем бо чӣ хеле 150 сомон. Нархшам нархи беҳтарин. Марамат хоҳишмандо, ази бо чанда вай доштаи дидем? Расветкаву чанда гул доштаи. Мана اینا بهترین نرخ 150 سومون برای شما. размерش چه خلای؟ ای 50 تا 56 размер هسته. دخترکای عزیز خواهین اگر که روتون سفید شوه به داغی رو به маршинка гладкий که رنگی پلاسماسی فاسون شوه پس اینم خواهرک دا بنویسین شما را با شرکت اتمی شناس میکنه. کریسکی کسمتیکای بهترین محصولات داره دخترها، چی برای маршинка چی برای داغی رو چی برای مثال افتیدن موی سر اینچونین هر خیلی بیودبافکا داره برای سلامتی ما که بهترینن. اینچونین دخترکا کارگر در کارای شرکت شما میتوانید که در خانه نشسته خرید نکرده صاحب معاش بگردین. در اینجا خرید بیهوده نیست. در 6 ماه یک مرتبه خرید میکنین تمام، ولی هر 2 هفته معاش میگیرین. این همی چکای معاشای دخترای تاجیکی مویای به نزدیکی در تاجیکستان هم شده میشه و شرکت برای هوای دخترکو نویسین رегистрация بپلای обучение بپلای شما از звания نمیافتین او بالی که شما میکنین دخترکو از او بالی شما نمیسوزه. خلاص هم شرکت بهترینه، هم محصولاتش بهترینن، هم условияи коршон яке аз условияҳои беҳтаринай. марамад инами хӯрак да бинависед бо маълумоти бештара аз хичон мегирен. чӣ тавре ки гуфтум хариди армоҳа нестай, хариди мисол маҷбурӣ нестай, хариди дигару нестай. барои вай дер накардан нависен духтарако. боварӣ дорум маъқултон диден духтарако абайни стил духтагай беҳад фасон. мана паплиншам хушрӯвай качестваш хучам ду хуча бинен аҷоибо ибо дигартар будай дизайнш, лекин нархаш ҳамон нарха 150 сомонӣ. танада бинен да хучон чӣ хушрӯча метова. ана ба духтаро ҳами киртора бисёр пристабдена истора марамад бо овардак бинен чӣ хушрӯ расветкои фасон. ино чандан? اینا دخترکو دیدن 230 سومون. مانا 48 تا 56 هسته. مانا نگاه کنن به حد رنگکای فسون ستیلش عجایب بود. او نوار مونده خچون پشتگی بدم خوشروی بد بود. مرامد دخترکو با میتوانین خودتون اومده ای پیش بینین. انا بعد این مدل کرتویم خوشرویه گلیانسکی ایپک. اینو چند سومن؟ 320 сомон 300 сомон да метиан. дар ҳақиқат ҳам глянски фасонай. 48 то 58 размер ҳастай. ба ҳазур метонен размеротона биёвен. мана нигоҳ кунен чӣ хушрӯвай расветкои беҳадам фасонак. марамад нархҳои дастрас. ина расветкоша диден чӣ қадar расветкои нағз. ана баъд сиёҳош хушрӯвай глянски ипека бинен. сиёҳош хушрӯ нархшам нархи нағз барои глянски ипек. ин нархи беҳтаринай. мана биёен бо як бор бинен ҳам духтакаш фасонай ҳам сангошо нигоҳ кунем пирра задагай санги оригинал ба ҷои барои ягонҷо рафтан варианти беҳадам хубу нағз. ина диден размерҳои калонам ба ҳазур метонен ки пайдо кунен дар ин нуқтаи савдо. баъд двойко бо ҳаста. и двойко чандан? хушрӯва и двойкора бинен духтаро 230 сомон да метиан. мана кофточкаш паплина, юбкаш гирбишин. мана аз ин чандта расветкае ҳамаи расветкоша. мана диден инаи расветкашам ҳастай. ин расветкашам аҷоибот тамошобино диден хушрӯва нархошон 230 сомон. мана диден духтарако размерошам размерои беҳтаринай. расветкошам расветкои хушрӯ. мана
хоҳишмандо ҳатман биёен пеши стора аз пеш бо бороша тамошо кунем. боварӣ дорум маъқултон мешава. ина киртои халадока пирсида буда ина бо омадай чанд сум 180 сомон танада хушрӯ мебиёя. мана 180 сомон да метиян расветка дора. ана диден овда намедроя. ана баъд ина ё чанд суман инҷа бинен новинко омадагиай духтаро ози нишон метиян. ҳамашон папине новинка. қахшруване стилиш дар ҳақиқат ҳам фасонай духтаро сторара вкуси худаш хушрувай. и чанд сумай 200 сомон бинен и расветка дора. паплинакай бинен ҳам хушру савримени метова 200 сомон. ина бо и рангоша бинен диден то 56 размер ҳаста. ина бирӯзовишам хушрувай дар навор сафедча омадистай лекин ай пеш фасони бадай марамат моделшам аҷоибот хушру 200 сомона 200 сомон нархиш нархи беҳтарин бо арзон мешидай. диден духтаро ҳатман аз номи мо гап занен бо нархи арзон харидорӣ кунен. доставка доран. як бор дигар такрор мекунем бозори Корвон тарафи Тило бозор 8-ум дарвоза 2-ум қатор. размерои калон ана диден ина паплинакоям хушрува 180 сомон будай. диден чандта расветка дора. мана бо арзон меша 180 сомонай бо арзон мешава. диден ёшам моделои беҳтарин марамат биёен бо хутон аз пеш бинен бо нақстар мешава. леки доставка хоҳен доставка доран. иша бинен бо чиха фасонай духтуша ҷоиботай 180 сомонай. мана нам пешакш хушу духтагиай мана 180 сомон диде то 56 размер будай. и расветка дора. мана и расветка дошта беҳтарин дар ҳақиқат ҳам размерош размерои хушрувай марамат ина расветкаоша бинен чихе аҷоиботай паплинаш хушрувай духтаро качестваш да гап нест. ба нархша бинен чихе нархи хуб пешниҳод шудагиай. и хеле духто кам меёбен. леке биёен нами пеши стора биёен духтарако боварӣ дору маъқултон мешава борош. мана аллакай 1 сол зиёд шуд мо нуқтаи савдои стораро навор мегирем. ҳамаи борош фасонай бисёр муштариё медонанд ин нуқтаи савдора. хостум навор карда нишон тиём ки борои нав овардаи стора. мана иёш чанд суман инаи моделам хушру 200 сомон. ази бо дигар расветкаям ҳастай духтаро. мана оз дигар расветкашам нишон метиҳам бинен. мана и расветкашам фасонакай диден духтаро хушру. аз инам размери калону майда ҳастай. нархиш нархи беҳтарин 200 сомон. мана бо биёен духтарако ай пеш ки омаден бо арзон мекунан ягон сум. ана баъд духтарако анаим хел рубашкои фасон кирта рубашкои хушрӯ овардагиай стора. марҳамат касе дар корай ина бинен чихе фасонай разрездор. нархиш 250 сомонай 230 да метиян. ай пеш фасонай материалша бинен. размерош чихела инора ё двойкая двойкая бурук доштай духтарако разрез доран бурук доран. нархшон чанд сум 230 сомон двойкаи фасон курта рубашка. бозори Корвон тарафи Тилобозор 8-ум дарвоза 2-ум қатор духтарако. иша бинен бо и расветкаш чихе хушрувай. ҳамаш бурукои кушоти хушрӯ доран. мана бинен иқа хушрӯ паплинакан духтарако. паплини сабука ки хушрӯ ё ҳичи намешаванд шушта шушта мепӯшен. мана касе двойка пирсдаги буд ҳатман биёен. ёш хичонтоқа на ё беразрезанд хичонтоқа ина ё чанд суман 220 сомон. инаи моделоша диден то 54 омадай кирта рубашкаи беҳад хушрӯча. марамат хоҳишмандо биёен ай пеш бо борора тамошо кунед. инаи моделаш 180 моделаш и худаш тоқаи духтарако 180 сомони. ана бо як бори нави хушрӯи дига дора. ҳозиваёшам нишон метия мебинем. ана и киртора бинен тамошо бино фасонак аз и бора светка аста. и чанд сумай
180 сомон. Марҳамат. Расветкои беҳадам фасонак. ҳатман биёин пеши стора. Материалошон хушрӯвай, ҳеҷ намешава. Ина бо нархҳои дастрас харидорӣ кунед. Инаам 180 сомон диден. Мана ё 180 сомонӣ шудан. Материалошон зурай. Диден? Аҷоиб хушрӯ. Ана духтарако болопӯшои фасон овардагиай вариантҳои тобистона. Марҳамат, аз болои паплинако мепӯшен хушрӯан духтарако. Нархшон 250 сомон. Бо арзон мешавад 250 сомонай бо арзон мешавад 230 метиан. Иҷа дар болопӯш бисёр доранд. ҳоз дигарошам нишон метем. Марҳамат бинед ина намудош бо ҳаста ино кожни. Мана 250 сомон. Ишам 250 230 сомон да метиан. Мана нигоҳ кунен оригинал. Борои оригинал каседа дар кора. Размеро ҳамаш бидай. Марҳамат метавонен бо биёен ай пеш хитон бинен иш хушрӯан духтаро. Иш 200 сомон узоруш хушрӯай ромбик. Марҳамат касе дар кораи болопӯш ҳатман пеши стора биёен. Кадомиша ки мегирен арзон мекунан. Ана баъд бо инахе болопӯшои ду тарафа ҳастай. Инаи двухсторонияи оригинал духтарако 250 ба наздики ҳамаи расветкош мебиёя. Ира ду тарафа мепӯшен ба ҳазур. То 220 пешниҳод мекунанд. Ана баъд бо ҳаст инаи модело. Ира бинен абайяҳои сабукак аз болои паплин мепӯшен. Шифонай бовар кунедам қатунуки хушрӯай. Нархш 180 метиан. Материалш аҷоибот. Мана ира бинен иқа хушрӯ гулои фасон дора 180 сомонда аз ҷои стора метавонен ки харидорӣ кунен. Марҳамат дӯстони азиз, биёен инаи ча бинед тигр дора, инахе сафед дора. 48-58 размер доштаи духтарако ина размеротона меёбен биёен. Ана баъд двойко ҳаста ё тройка ё. Инахе тройко ҳаст. Инаи тройкорам мепурсидан духтарако. Марҳамат тройкои хушрӯ. Ана инош тройкае духтаракои азиз нигоҳ кунен глянский ипекай баъд инахе футболка дора. Нархаш 280-250 сомон да метиан. Мана расветкоҳош. Расветка бисёр дора. Бо шумо нависен бо качон ҳамсӯҳбат шавед. Ай 46 то 52 размер ҳастай. Ана двойкая на? Киртаву немхевай дора. Диден ай болош кофта? 250-230 да метиан. Ина 200 сомон паплинакай сабуки хушрӯ. Мана биёен духтаро бори бисёр овардагиай борои хушрӯ овардагиай стора. Ҳамаша бо нархҳои хубу дастрас метавонен ки харидорӣ кунен. Ина ёра 180 кадан хушрӯошай диден оригиналошай да хотиртон боша видео када будем. Ана ид двойкош абаяшам фасонай. Ина 200 сомон. Шумо ира абаяшам дига киртоотон кати болопӯш боре мепӯшен сабукакай. Киртай базвишам дига абаяо кати метавонен комплект кунен. Ина варианти беҳтарина 200 сомон кардагиан. ҳатман биёен ай пеш бинен. Ини хеле киртоо бо ҳастай. Паплинак 250 ҳай 230 сомон да метиан. Расветка доштай диден духтаро. Мана хулас бор бисёрай бори хушрӯ бисёрай. Биёен новинкооша бинен. Биёен борое ки распродажа кардагиай ва ёра бинен. Ина ёям фасоная ё чанд сомон? 250-230 сомон да метиан. Беҳад качестваш зур. Мана беҳадам качествои беҳтаринай. Биёен ай пеш бо бинед ай 48 то 58 размер ҳастай. Ана бо распродажа доре на? Ина киртора диден 150. Ина 200 сомон усу 150. Қисми болора бинед чиқа киртои фасон ҳамаш 150 сомон. Уш 250. Хулас як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи Тило бозор. Марҳамат духтаро 8 дарвоза 2 қатор ҷои стора. Ина инора 300 сомон кардан. 300 сомоношам хушрӯвай то 58 размер дора. Биёен бо бинен. Ина иҷара бинен
همین قدر بوره اینمیاره همشه از 80 سوم سر میشید. از چند سوم؟ ای 80 سومون سر کرده ارزون. چند سوم؟ از 50 سومون سر کرده. اینم خیلی کرتا میوبین در جای ستوره. مرحمت بیاین دخترکا. انا کرتورا 50 سومون کرده گی. اینجا عکسش دگی. همینجا همش 50 سوم. دخترکا نگاه کنین کادو میشه گیرین 50 سومونی. مرحمت اینم کرتوامش 50 سومونی. حتما بیاین با پیش بینین. من بهترین عکس